баъди 5 дақиқа ин марди бадбахт ба ҳуҷраи духтарча медарояд ва дара аз дарун маҳкам мекунад. ин мардак ягон сухан ногуфта ба духтарча ҳуҷум мекунад ва ба номуси ӯ даст дӯстон, омада салом бо шумо ҳастам. ман Муҳаммад Шарипов ва шумо қарор доред дар канали SM Шарипов. Кӯдакон ин гули ҳаёт ҳастанд, на бародаро? Бисёри одамои калон мо ҳам хеле мешунавем ки кӯдак яъне ки тифл, фарзанд и беҳтарин чиз аст ки оила дора. Яъне ки оилара бе фарзанд на он қадар хуб тасаввур карда мешавад. баъзе одамое ҳастанд ки фарзанд надоранд, ҳамаи талоши худшон мекунанд то ки фарзанддор шаванд. авзи бародаро ман ду ҳолатиро дар шумо нақл мекунам ки ба назари аввал дар ин ҳолатҳо бовар кардан ғайриимкон аст. Не ки дар ин соли замона ихе воқеаҳо бисёр рух метиҳанд. мухлис яшадӣ ҳама намуди варзишӣ ва метавонӣ пешакӣ гуфта ки кадом даста ё кадом ҷанговар ғолиб мешавад. пас компанияи AdminXBet ба ту ёрдам медиҳад ки дар дастаҳо ва байцҳои дӯстдоштаи худат сум кор кунӣ. ҳамаи маълумотои лозима дар таги видео дар описание. ва мақсади роли камие ки ба падару модаро огоҳӣ ки ҳар одамда бовар накунед. баъзе ҳастанд кӯдакое ки мисол падару модарошон ба хонаи хеш таборошон мемонанд, дар ҳамонҷо ӯ нигоҳшон мекунанд ё ки ба ягон мақсад дар хонаи хеш таборшон ҳастаям хеле ҳолатҳо. вале ман намегӯм ки ҳар сано хеш таборои шумо мисол намешаванд. не ки одама шинохта намешавад. ин ҳодисаҳое ки ҳозир ман дар шумо нақл мекунам, аз нотавоноӣ ва аз хурдии ҳамин кӯдакҳо истифода бурда шумо тамошо кунед ки модари раднои худшон нисбати кӯдак кор кардагиан. ҳодисае ки ба сари Пята Батлер гузаштагиан моҳи марти гузашта ҷаҳона ба ҳайрат овард. ба номуси ин духтарча расидагиан ва дар ин ҳодиса гунаҳгор буд модари худаш, моиндар не бародаро, модараш. Пята нақл мекунад ки вақте ки ӯ 16 сол дошт, модари раднои худаш духтариша ба як марде ки ба воситаи интернет шинос шудагӣ буд ба ҳаму тӯҳфа кардагия. ӯ нақл мекунад ки амун рӯз модари ӯ бо номи Тереза духтарша ваъда кардагия ки вихадной дигар шаҳр мерем ва дар ҳамҷо дам мегирем, вихадноя дар ҳамун шаҳр мегзаронем. духтарак бошад дарҳол розӣ мешавад, барое ки дер боз буд, интизор буд ки ягон рӯзи ҳамхе бишавад ки қатъи модараш дигар ҷос бирава сайругашт кунад, магазин ба магазинҳо бигарданд. ва дар роҳ ба сӯи ба меҳмонхона рафтан модари ӯ аз роҳ як чанг шишаи шароб мегирад. ва духтарак мега ман фикр кардам ки хай мумкин барои он бошад ки вақти худмона хуштар бигзаронем, мумкин ки модарам ҳамихе фикр карда бошад. ва дар ҳақиқат боша бародаро нақшаи модараш тамоман ин набуд. модараш ӯро ай мошин аллакай иҷозат дод ки бинӯша. ва вақте ки ӯ ба меҳмонхона расиданд, духтарчаш аллакай маст буд. ва баъдан ба ҳуҷраи меҳмонхона як марде ворид мешавад ки сину солаш ай 40 боло буд. ин ҳамун марде буд ки модари ҳамин духтарак ба воситаи интернет бо ӯ шинос шуда буд ва номи ӯ буд Тома. ва ин занак духтарша ба ҳуҷраи хоб роӣ мекунад ва худаш дар ҳамин комната қатъи мардак меиста. Пята боша духтарчаи нодон фикр мекунад ки хай модараш хоста ки қатъи ӯ мардак тоқа монанд ва ба ҳамин сабаб тез ба ҳуҷраи хоб мерава медарояд. баъди 5 дақиқа ин марди бадбахт ба ҳуҷраи духтарча медарояд ва дара аз дарун маҳкам мекунад. ин мардак ягон сухан ногуфта ба духтарча ҳуҷум мекунад ва ба номуси ӯ даст мезанад. духтарча ҳар чанд қадаре ки модараша файрод мекард, не ки модараш ҷавоб намедод. вақте ки ин мард дара мекушояд, духтарча медава ба сӯи модараш, гирья мекунад ва нақл мекунад ки дар ҳуҷраи хоб чӣ ҳодиса рух дод. модари духтарча боша бо садои ором мегӯяд ҳамаш хуб мешавад ва модараш ба ҳуҷраи хоб мерава ба назди ҳамон мардак, бо худаш қатъи ӯ мардак корошна давом метавонад. худи духтарча боша бечора дар ҳуҷраи дигар танҳо то субҳ мешинад. рӯзи дигараш боша ин мардак духтара ҳамроҳи модараш то истгоҳа меёра ва модараш ҳамроҳи духтарак ба хонашон бармегарданд, гӯё ки ҳеҷ ҳодиса рух надода бошад. як чанд рӯз пас ҳайбайн мегзара ва духтарак ҳамин қадар ғайрате ба худаш ҷамъ мекунад ки бирава ай рӯи модараш шикоят кунад. мерава модараша гунаҳгор мекунад, алеки модараш боша ҳамаи гапа рад мекунад ва мега ки духтарак ҳама гапа бофтагие. ва ҳамаи ин муддат духтарак фикр мекард ки чаро модари раднои худаш нисбати ӯ чунин рафтори бад кард. айбайн 11 сол мегзара, баъд духтар мефаҳмад ки сабаби чунин рафтори модараш дар чӣ буд. модари ҳамин хел рафтор доштае ки мефораш қатъи ҳар гуна мард боша ва муддати дароз не, муддати кӯтоҳ, яъне ки як рӯз қатъи мард, рӯзи дигар қатъи дигараш. ва вақте ки ҳамин хел мардака меёва, ӯ мардак дар ин занак шарт мемонад ки духтари ҷавон мехоҳад. ин занак ба хотире ки мардак ай худаш адказ накунад, дарҳол
духтари раднои худша ба ин мард тӯҳфа мекунад ба эвазе ки баъдан ин мард бо худаш бошад. духтарча бо модараш кушода ба телефон гап мезана, я намуди гап мезана ки дар гап тасдиқ шава ки ҳамин кора модараш кардагия ва ин сабта ба милисахона мебарад. баъдан модари ӯра дастгирӣ мекунанд ва 4 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. баъдан милисаҳо тавассути фоторобот сурати ҳамин марде ки худша Томма гуфтагия месозанд ва ба розыск эълон мекунанд. ҳолати даҳшатноки дигар бошад дар Бразилия рух додагия. ба священники 56 сола бо номи Жоау да Силву ки дар боғчаи бачагонаи назди серков кор мекард, нисбаташ парвандаи ҷиноӣ оғоз мекунанд бо гуноҳи даст задан ба номуси ноболиғи 5 сола. ҳамаи воқеа ногаҳон сар мешавад. падару модари духтарча сахт ба ташвиш меоянд вақте ки духтараки 5 сола намехоҳад ки ба боғчаи бачагона биравад. вақте ки падару мадараш мегуфтанд ба боғчаи бачагона мебарем, духтарак гирья мекард ва намедонист хича дар киҷо бизанад ва падару модари ӯ ба психологи кӯдакона муроҷиат карданд. вақте ки психолог бо духтарча суҳбат кард, ӯ фаҳмид ки нисбати духтарчаи хурд рафтори ҷинсӣ кардагиянд, валекин ягон далел ӯ надошт ва психолог ба ин падару модари духтарча гуфт ки ашёҳои духтарака бикованд, мумкин дар ҳамон ҷо ягон ашёе бошад ки ба мо ёрдам буда, то ки бифаҳмем ки ба сари духтарак чӣ ҳодиса рух додагия. вақте ки падару мадараш хонара мекуфтанд, аз дуруни китобо 6 расм ёфтанд ки дар ҳақиқат падару мадараша дар ҳайрат овард. дар коғазҳо ҳолатҳои бад нишон додагӣ буд, ба монанди ҳолати корҳои ҷинсӣ. духтарак хича тасвир кард ки чӣ хел ба рӯи тарсу ба тахтапушт хоб асту як мард болои сари ӯ аст. баъди расморо ёфтан, падари духтарча ба назди священник мерава ва пирсипоса сар мекунад. далелҳои ёфтагии падару модари духтарча ва ғазабона рафтораш нисбати священник дигар роҳ надошт ба ғайр аз қоилӣ шидан ва ӯ ба кори кардагии худаш қоил шид. баъдан бошад священника ба сизо қарор додан ва ӯ суди худша интизорай. ками камаш ӯра 10-20 сол маҳбас интизорай. ва ба шумо гуфтанем дӯстони азиз ки ба расмо ва ашёҳои кӯдакотон беаҳамиятӣ накунед, аҳамият битен, чунки кӯдак наметона, метарса, ҳамаи чиро гуфта наметона. мумкин ба назари касе ин ҳодисаҳо афсона бутова, мумкин ба назари касе ин коро номумкин бутова. не ки не бародаро, хунукназарӣ накунед. ин коро ҳақиқиян ва ҳатто дар Тоҷикистони мо ҳам ҳамин хел ҳодиса рух додагӣ буд, дар новостиҳо баромадагӣ буд ва бардор ай ҳама ҷойбиш дар ҳамие ки ҳолате ки ба сари ҳамин духтарчаҳо омад, на аз ҷониби як каси бегона, балки аз ҷониби шахси ҳамин кор иҷро шид ки ӯ бояд ин духтаракора ҳифз мекарданд. хай бародаро, то видеоҳои оянда ва нисбати фарзандони худтон ҳеҷ гоҳ беаҳамиятӣ накунед. ягон одама шинохта намешавад.